салом модарҷони азизам. имрӯз дурӣ аз ту бар ман имкон медиҳад ки дарди қалбамро ифшо кунам. ягона ҳамдардам ту будӣ, модарҷонам. ҳоло ман ғарибам, ҳоло ман танҳоям. фарзанде ки нозбардораш будӣ, имрӯз болҳои парвозаш шикастааст ва қалби пур аз аламҳо дорад. хаста аз ин ҳаёт шудам, модар. хаста аз ин танҳоиҳо, хаста аз ин дунё. дасти дуо бардор, модар, ва дуои некам деҳ, то Аллоҳ бароям сабр ва имони пок насиб гардонад. устод ба шогирд савол дод: маънои биҳишт чист? шогирд гуфт: модар. устод боз пурсид: маънои модар чист? шогирд ҷавоб дод: фариштаи замин. устод хурсанд шуда боз пурсид: то ба кадом дараҷа модаратро дӯст медорӣ? шогирд бо суханҳои ғамангез гуфт: то ба дараҷае ки намехоҳам аз ҷаннат баргардад. устод гуфт: содатар фаҳмон? шогирд бо чашмони ашколуд гуфт: ман аз модар маҳрумам. дӯстон, модаронро ғанимат доред, зеро ки бо ин ғаму дардаш метавонед ҳар лаҳза ин фариштаро аз даст диҳед. аё модар, ҳамин будааст тақдир, шумо дар хонаю фарзанд мусофир. дареғо дар ҷавонӣ гаштаед пир, зи ғаму дарди фарзанди мусофир. аё модар, дуоям деҳ бароям, ки солим то ба даргоҳат дароям. манам фарзанди раҳдури ту, модар, дуоям деҳ, ки муҳтоҷи дуоям. бародарон ва хоҳарони азиз, дар ҳаққи ғарибон дуогӯй бошед. боқӣ Аллоҳ нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.